дар синни 12-16 солагӣ наврасон оҳиста дар бораи ояндаи худ ва касбу кори дилхоҳашон фикр мекунанд. баъзеҳо аз кӯдакӣ медонанд ки мехоҳанд духтур ё муҳандис шаванд, баъзеи дигар то охири мактаб тасаввуроте надоранд. омӯхтани касбҳои оянда ба онҳо кӯмак мекунад ки интихоби дуруст кунанд ва ҳанӯз аз мактаб равияи тахассусии худро муайян созанд. дар тоҷикистон низ солҳои охир ярмаркаҳои касбҳо ва вохӯриҳо бо мутахассисони касбу корҳои гуногун сурат мегирад. волидайн метавонанд нақши муҳим бозанд. аввал бо фарзанд дар бораи шавқу рағбаташ суҳбат кунед. бигзор тасаввур кунад ки аз кадом фан зиёдтар лаззат мебарад, кадом фаъолиятҳо барояш ҷолибанд. пас маълум кунед ки ба ин шавқҳо кадом касбҳо бештар мувофиқанд. масалан, агар аз рассомӣ завқ мебарад, фақат рассом будан ягона роҳ нест. мумкин дизайнер ё меъморӣ низ ба дили ӯ наздик бошад, ё касе ки ба биология ҳавас дорад метавонад дар оянда табиб ё эколог шавад. дуввум, имкони дидор бо шахсони воқеиро фароҳам оред. агар шиносӣ доред ки дар соҳае кор мекунад ки фарзандатон таваҷҷӯҳ дорад, бигзор бо ӯ мулоқот кунад, савол диҳад ё ҳадди аққал дар интернет видеоҳое пайдо кунед ки як рӯзи кори он касбро нишон медиҳанд. баъзан тасаввуроти наврасон дар бораи як касб, масалан ҳуқуқшиносӣ, фарқ мекунад аз воқеияти рӯзмарраи он. пешакӣ шинос шудан ӯро аз хатогиҳои мумкин чун интихоби нодуруст эмин медорад. омӯзгорон низ метавонанд дарсҳои тарғиботӣ баргузор намоянд. масалан, ҳар моҳ як касби муайянро маърифӣ кунанд ё озмунҳои иншо дар мавзӯи «ман дар оянда кӣ шудан мехоҳам» созмон диҳанд. муҳим он аст ки наврасон фаҳманд имрӯз таҳсил карданашон бевосита бо ояндаи касбияшон пайваст аст. ин боис мегардад ки ба хондан ҷиддитар муносибат кунанд ва ҳадафи равшантар дошта бошанд. ҳатто агар бо гузашти вақт фикрашон дигар шуд, ҳеҷ мушкил нест. малакаи тасаввур ва банақшагирии оянда ба ҳар ҳол фоидаовар хоҳад буд. оё шумо волидон ва устодони азиз ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? лутфан назари худро ба мо нависед. шарики барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. Линдавид, тарзи ҳаёти солим аз ту вобаста аст.